Ассалому алейкум, бардар азиз. Рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад. Хуб ҳастен, саломат ҳастен. Дар канали Умедҷон Техноблог ва имрӯз хат шумо Умедҷон чиқар десен патоки телефонҳои нав ҳамаи рӯз овардаем инора ва иҷара бошад ҳама моделҳои пешинара бо ба калисаш ба ҳама светош омадем. Ина мисол телефони Itel A70, Itel P55, Itel P55 Plus шамо овардаем. Ина Itel P55 Plus-аш, Tecno Spark Go телефонҳое ки бисёриётон мепурсед, Redmi A3 ва 20 Pro Plus, 20 хидаш, баъд i20s шумо овардем, ина 20s хидаш, баъд Note 50. Ҳамаи телефонҳо овардем. Як тартама шумо ҳуи кардан нишон метем. Ай ҳама телефони арзонш сар мекунем. Бигем ки ай ҳама ай остоса арзон дарш мерад. Телефони Itel A Tecno Spark Go 2024 8 оперативка 4+4 128 памят дорад. Нархи телефон дар магазинмон ёкне ай 7500 рубл сар мешава то 8000 рубл. Ду намуд расид нарх хати ҳастай. Ду дона дар магазинмон оварда пои рӯза 10 та дига овардем. Намекушемш ҳам хел телефон ва дизайниш ба мо iPhone монанда ала ичо шай 128 шай. Ина телефона мегирем мекушем яча. Телефон дар комплекташаш чи учи дорад. Телефон ина мекушой дар комплекташаш телефон худаш ва иҷа дар документҳои телефон, пилонкаи телефон, чихоли прозрачный, зарядник. Дар 7500 рубл, 8000 рубл ҳама чи ҳаста, фақат соҳиб надорад. Ин миха чиз. Короче, агар дар кор тамошаи телефонои Itel A70 метавонед ки заказ кунед, рақамҳои дар экрандаги, нарх-навои телефонон дар телеграм-канали Realphone Moskva. Медроид дар онҷа нарх-навои телефонон ҳамаша мефаҳмӣ. Ин бошад свети сабз, свети сиёҳ шай, свети сафедаш аста, сиёҳш аста. Ва ина дизайни хафушон нигоҳ кунед, как сиёҳи фиолетови монанда, типам хеле ай. Ва камераи и бошад, камераш 13 мегапиксел камераи асосӣ 13 мегапиксел, пешаш 8 мегапиксел, USB ҷои замонаш Type-C ай. Инҷа 128 памят дорад, 5000 мАч батарейка. И телефони Itel и телефони Tecno Spark Go 2024. Мисоли ҳамин модело, ҳамин поколения инҷа 10 та ами. Ва дин телефоне ки бисёриё мисол айрӯи дизайнаш я вақто топ дабад. Ҳозир бесем аз свети чоткашам букшум. Инҷа свети кабут и грин ҳам дорад, кабут ҳам дорад. Ҳар дра светгоҳаша мекушум. Кадом памят? Памят 64 128 дорад. Памят 64 тага нархи телефон дар магазинмон ёкин чанд сомонай. Ина 7000 рубл. Ҳамира ҳозир барои шумо касе ки ҳамира 64 тагаша харидорӣ мекунад ай магазин мо дар магазин ҳозир 7000 рубл. Ҳозир баъди ҳамин видео и сюжет ки нархи 500 рубл арзон мешава. Нархи ҳозир дар магазин мо 6500 рубл. 128 тагаш нархиш дар магазин мо 8500 рубл, нархиш бошад 8000 рубл мешава. Ёкне кадом телефон ай? Телефони Itel телефони Redmi A3 дизайниш я вақто бомбаи бад омада буд, камераош ранги ай чиз Honor X9 авбр омада. Ина свети сабзаш, пуштиш кожа, экран 90 Гц кор мекунад дар 6500 рубл. 6000 рубл экран 90 Гц, 5000 мАч батарейка, отпечаток палец дар кнопкашай ва ҷои замонаш бошад Type-C. Нархи ини свети сиёҳ дорад, свети сабз дорад ва свети кабуташ. Памят 64 тага дорад, 128 тага. Ана ки бо свети кабуташ нишонтон метиҳем. Свети кабуташ чӣ хел мешавад? Свети кабуташ. Так, ин бошад свети кабутшай. Так, дар комплекташаш зарядник дорад и чихол дорад. Дига ҳеҷ чӣ надорад. Ин свети кабутша. Камераша десен дизайнша. Мисол касоне ки мисол барои апо, хоҳаро, агар дига касо рӯй кардан бошад, бенои телефончаи хубай. Мисол светиш яркий ай. Барои падараш ин телефони назар. Нархиш гуфтем 64 тагаш 6500 рубл, 128 тагаш 8000 рубл. Так шумо метавонед ки бемалол заказ кардан гиред. Ин телефони Redmi A2, ана ки баъди ва телефони Redmi Note 50. Телефони Redmi Note 50 нигоҳ кунед. Свети сиёҳшам ҳастай, свети кабутшам ҳастай. Нархиш бошад 6500 рубл сар мешавад. Яъне ки телефонои буҷетни барои ҳамаи шумо мисол ҳаста дар магазин бемалол омода мегиред. И 128 тагаи ҳамоай. Ин мисол ячаха мекушун, штои шумо бинед дар компютер чӣ дорад. Realme як характери зур дорад. Характериш ҳамея ки дар комплекташаш чихолшам мемонад, пилонкашам мемонад дар рӯи экран. Мисол нигоҳ кунед, телефонам кушодастам. Инҷа телефон худаш, на телефон худаш дидесе? Ин телефон ва дар комплекташаш бо чӣ дорад? Инҷа чихол дорад. Дидесе, ин чихол дорад. И шо дар комплекташ бо ин хел зарядник худаш. Зарядники 18 ватта. Ва як хубии дига дорад ки ин телефон пилонкаш дар рӯз задагӣ ай. Ва нархи телефон бошад, нархош 6500 рубл, 8000 рубл.
Realme Note 50. Доставка ба ҳама шаҳрҳоро дорем. Тоҷикистон, Россия, ба ҳама шаҳрҳоро. Тоҷикистонам равон мекунем. Кулоб, Қирған, Усукҷой, Ғарб, тараф на? Бадахшон. Бадахшон равон мекунем так что. Бемалол заказ кардан гирем. Ва иҷа бо телефонои Itel A70. Itel A70 канон свет чай. И свет, цвети голдш буда, свет, цвети тилои. Свет и 4 расцветка дорад. Расцветкош аввал нишонти. Кабуд, сиёҳ, зард, янки голдш, баъд цвети савдш ҳастай. Ини хел дар комплектасияш чӣ дорад? Дар комплектасияш когда мекушоиша, памяти 656 гигабайта. Дар комплектасияш ина телефон худаш. Бо чӣ мебурад иҷа? Нигоҳ кунед. Телефон худаш, документҳои телефон худаш, и чихоли сиёҳ ва зарядни хати блокш мебурад. Ҳамаш дар комплекташ ҳаст короче. Фақат амин гуфти гапо чӣ надорад? Соҳиб надорад. Тамом. Худо хоҳад ака соҳибаш ҳамин шумоин, барои шумо ин ҳамаш мебиёй мегири мера иншаллаҳ. Ва иҷа бо чӣ ҳастай? Бо телефони навомадагӣ Itel P55. И телефон навомадагӣ. Ҳозир худо хоҳад ирам адена бо видеош дар канал мебурад. Ҳозираш яъне як чихаш дар параллелна шумо доз нишон метиҳам. И телефон 8/128 оперативка дорад. Бо оперативка дорад и телефон 8/128 бо чӣ аст? Бо 8/256 ҳастай. Ва 8/128 нархш дар магазини мо 9,500 рублай. 8/256 ва Pro Plus ва 11,500 рублай хато накунам. Ҳамон хелай боз нархша дар Telegram канал мепартон. Дар Telegram обунаш намонен мефаҳмем ҳамаша. Ина Itel P55. Ина дизайнша десен ранги iPhone ҳамин намонада. Ва агар гӯян ки Itel A70 чӣ фарқият дошта ки бо нархш 1,500 рублай арзонтар ё қиматтар будай? Барое ки камераи 13 мегапиксел, камераи 50 мегапиксел. И 8 20 зарядник дорад, и бошад 10 20 зарядник дорад. Баъд цветшам нигоҳ кунед фарқ мекунад. Ин агар тошам ти намеғалтад, фаҳмидӣ? Ин хеле гапай карочи ҷада. Бо хай хиткадаги худаш хит кард. Телефон хеле телефонча кард. Дар комплектасияш чӣ дорад? Характеристикаош хай гуфтум то 50 мегапиксел. И шо комплектасия кубинем чӣ дорад? Ман ростига якум бор дидам барои қати шумо. Фақат характеристикаош медонистам. И всё. Так чихол дорад, зарядник дорад. Всё, дига ҳеч чӣ надорад. Ҳамин қа чиз. Ҳа телефонам қа чиз дорад. Дига бо чӣ доштанаш мумкин, а? Ва ини бошад телефони Itel A55 Plus. Нархи бошад 11,500 рублай. Барои чӣ 11,500 рублай? Бар Itel ам телефонои қимата баровардан сар кард. Барои чӣ 11,500 рублай? И падарка гирифтам. Падарка гирифтам. Мон ку гирифтам. Ай падаркошан гирифтам. О. Ина да камерам ғалти. Тамом. Нигоҳ кунед ака. Тамом. Фарқ надорад. Касе ки магазин мо мебиёд фарқ надорад чӣ телефон мегирад. Фақат телефон бигирад, падарка метимаш. Смартфон. Кнопочный телефон, барои ки мо кнопочный телефон надорем. Ва ина телефони навбатимон Itel P55 Plus 45 ватта 20 зарядка дорад. 90 Гц экранаш кор мекунад. 50 мегапиксел экрани камераи асосиша ва дизайнша нигоҳ кунед хеле дизайн дорад. Ина телефон дизайнша бора мебинед. Реально ранги Realme S55. Мона не 67 канта камера ҷихе ки 55 монам дай. Ина 55. Ина монам дай. Нархи 15,000 рублай, нархи бошад 11,500 рублай. Ва 11,500 рублай як чиз дигар ба иноват бигирем ки компания Itel ман амирӯз фаҳмидам, намедонам роста ё дурӯғай. Хай бо иншоалло уташи мекунем, ҳатман бо шумо гап мезанем. И зерсохтори компания Infinix ва Tecno будааст Itel. Агар ихе бошад зур, барое ки Itel ино телефонои арзон мешаванд бо нархошон бениҳоят. Ва иран дар комплекташ гуфтем мисол зарядник, чихол ва блокпитани 45 ватта 20 зарядка дорад. Чихолшам дорад, пилонкаш дар рӯ задагӣ. Itel A55 Plus. Бо чи аҷада? Телефонои Tecno Spark 20 Pro Plus ша нишон метин то. Ино ша WhatsApp да менависен, рақамҳои экрамдагида, оператор бо шумо да суратошам ва равон то мена. Беин ша ҳуитон кунем ва нишонтон тием нигоҳ кунед. 20 Pro Plus. Иҷа мо свети сафедша доштем. Сиёҳ тамом шуда буд. Сафедшам доштем, ина сафедаш. Экранаш изогнутии экран дорад. ҷои зармнокаш Type-C, ҷои симкарташ ай поён. Мисол кам калонка ай поён дорад, ҳама ай боло дорад.
камераш 108 мегапиксел, экранаш буса 120 гц кор мекунад. Памятиш 256 тага 8 ба 256 нархаш 18000 рубл буд. Ҳамина бо свети сиёҳш тамом шуда буд. Свети сиёҳш ам 4 дона, 5 дона овардем, худо хоҳад. Яъни оз ина мекушемш, або шумо бинед. Инҷа бардак шиду. Шувак бардак шид лекин. Ина телефон лиёкне. Комплектасияш дора иҷада. Биё бо комплектасия нишон тиҳим. Чихол, документ, стекло и документатсияш ҳамаш ҳаст иҷада комплекти худашда. Ва иҷада телефон худаш свети сиёҳш. Свети сиёҳшам биё нишон тиҳим бачаҳо дананд ки бинанд ки бинанд ки баъдати ё бахила. Оҳ, бача. Телефон ҳуйкадаворо ҷалақаи гирон меҷудай. Фокуси зур доштай. Телефон дена, телефони Itel, Tecno Itel дада ҳамчиштай бовар ки. Дада номедон шумо лекин Itel дада ҳен мештой. Tecno Spark 20 Pro Plus 8 ба 256 тага, 108 камера дорад. Процессорш игровой процессор, нархаш 18500 рублай. Дус расветка дорад, свет сафед ва свет сиёҳ. Баъд иҷада зарядникиш боша 45 ватта 33 ватта 20 зарядка қади кабелш дорад. Дига ҳечи надорад. Мисол нархҳои телефонҳо ҳамаш дар Telegram канал мешавад, Telegram канал нишон метиҳад. Нигоҳ кунед. Баъд иҷа бояд телефони дига ҳаст, телефони Realme ё нигоҳ кунед. Realme 11 и телефон недавно баромадагӣ. Мисол тирам талаботш бисёра 60 ватта 20 зарядка дорад, Hello G 99, 108 мегапиксел, памят чи дорад. Камераи телефона, маълуми телефона би ғалтид. Даже ғалтид чи нашид хит ки хай пуст таваккалш ба Худо. Намасада. Ахо банди ам нагалда олибо. Ва камераш 108 мегапиксел, Realme Note 50 телефон квадратния рост месад. Ва иҷа Realme S67 телефонои нав баромадагӣ. Свети сиёҳ, салшамасаи телефона. Иран камераш 108 мегапиксел, игровой процессор дорад. Нархошон дар Telegram канал, Telegram медрои мехоҳӣ. Telegram да медрои обуна мешавӣ мехоҳӣ. Аввал ба инҷа нархҳои телефонро ҳамаша мефаҳмӣ. Нархномаро зер мекунӣ. Ҳамаи нархҳои телефонро дар инҷа пафтагием дидаси. Ҳар як хабари наве ки мебурояд, ҳатман мо инҷа мепартонем шумода. Метавонед ромада обуна шавен. Ҳаминҷа гап чап дар ҳамин ҷай худо хоҳад. Бемалол ина свети салшо нишон додагем дар инҷа. Свети салшо дидаси. Ина свети салшош. Ина свети салшо. Так што хай бемалол муроҷиат карда мегин. Хитон айтёт кен то дидор. Ҳад шумо буд Умедҷон. Хитон айтёт кен дар ин рақам муроҷиат кен. Ҳозир чихе магазин омадан нишон метиҳем. Адресои мо шаҳри Москва, метро Бутурский, торговый центр Зелёний. Магазин ҳама рӯза аз соати 10 сар то соати 10 бегар кор мекунад. Саломат бошед.